салому дуруди моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва мухлисони варзиш. ин навбата мо дастандарткорони барнома омодаем то хабару гузоришҳоро аз шабакаи баҳористон манзуратон намоем. дар студия алиҷон талбаков. бозиҳои дуюми ҷаҳонии соҳилӣ ки бояд соли 2021 баргузор мешуд ба иллати пандемияи COVID-19 ба соли 2023 ба таъхир гузошта шуд. дар ин бора аз Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон хабар доданд. ба иттилои ин манба Кумитаи иҷроияи Ассотсиатсияи Кумитаҳои Миллии Олимпӣ ки созмондиҳандаи бозиҳо мебошад, ин тасмимро ба хотири кам кардани фишор болои Кумитаҳои Миллии Олимпӣ ва бо мақсади он ки онҳо дар бораи омодагии варзишгаронашон ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 ки ба соли 2021 гузаронида шуд ва бозиҳои зимистонаи Олимпии Пекин 2022 фикр кунанд ва тайёрӣ бинанд. аввалин бозиҳои ҷаҳонии соҳилӣ аз 12 то 16 октябри соли 2019 дар Доҳаи Қатар доир гашт ва аз рӯи нақша он бояд ҳар 2 сол баргузор шавад, вале ҳамакнун баъд аз 4 сол доир мегардад. дар робита ба он ки бозиҳои Олимпии Токио ба соли оянда таҳвил дода шуд ва пас аз 6 моҳ бозиҳои зимистонаи Олимпии Пекин 2022 ба нақша гирифта шудааст. Кумитаи иҷроияи Ассотсиатсияи Кумитаҳои Миллии Олимпӣ ба хулоса омад ки баргузории бозиҳои ҷаҳонии соҳилӣ миёни ду бозиҳои олимпӣ фишори бузург болои Кумитаҳои Миллии Олимпӣ мешавад. албатта варзишгарон ва барномаи бозиҳо фарқкунандаанд, аммо Кумитаҳои Олимпӣ бояд дастаҳояшонро омода кунанд, омадааст дар изҳороти Кумитаи иҷроия. дар аввалин бозиҳои ҷаҳонии соҳилӣ дар Доҳаи Қатар варзишгарон аз рӯи 19 намуд монанди гӯштин, карате, волейболи соҳилӣ, туби дастии соҳилӣ, тенниси соҳилӣ, футболи соҳилӣ, намудҳои обӣ, вейкбординг, лижатозии обӣ, шиноварӣ дар оби кушода, серфинг ва ғайра рақобат карданд. Мунтахаби Испания бо касби 10 медал, 7 тилло, 1 нуқра ва 2 биринҷӣ дар ҳисоби умумидастаӣ мақоми аввалро соҳиб шуд. Мунтахаби Бразилия 5 тилло, 4 нуқра, 3 биринҷӣ ҷои дуюм ва мунтахаби Италия 4 тилло, 1 нуқра, 1 биринҷӣ ҷои сеюмро ишғол карданд. ҳамагӣ намояндагони 40 кишвар бо медалҳо сарфароз шуданд. аз он ҷумла варзишгарони 15 кишвар бо медалҳои тилло сарфароз гаштанд. дар байни кишварҳои собиқ шӯравӣ Русия 2 тилло, 2 нуқра, 3 биринҷӣ, Гурҷистон 2 тилло, 1 нуқра, 1 биринҷӣ, Беларус 1 тилло, 1 нуқра, 1 биринҷӣ, Озарбойҷон 4 нуқра, 1 биринҷӣ ва Украина 1 нуқра, 2 биринҷӣ бо медалҳои аввалин бозиҳои ҷаҳонии соҳилӣ мукофотонида шуданд. соли гузашта дастбараварони Федератсияи ғайрикасбии Унифай дар як қатор мусобиқаҳои байналмилалӣ аз ҷумла ҷаҳонӣ ва осиёӣ ширкат варзида натиҷаҳои назаррас нишон доданд. сюжети навбатӣ идомабахши ин мавзӯъст. нахустин мусобиқаи расмии бурунмарзӣ ба Федератсияи ғайрикасбии Унифай дар моҳи майи соли 2019 баргузор шуда буд. мусобиқаи ҷаҳонӣ миёни кӯдакону наврасон дар шаҳри Медини Калугаи Федератсияи Русия доир гардид. сабқати ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбии Унифай ба варзишгарони хурдсоли мо даст дод то дар миёни 20 давлати мухталифи олам шарафу манзилати варзиши тоҷикро бо комёбиҳои оламшумул муаррифӣ намоянд. асосан ба мусобиқот варзишгарони 6-7 сола, 8, 9, 10, 11 ва 12, 13 сола таҳти роҳбарии раиси Федератсияи ғайрикасбии Унифайти ҷумҳурӣ Баҳриддин Сироҷов сафарбар гардиданд. ногуфта намонад ки дар соли қабле ҳам варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок карда буданд ки ба намояндаҳои мо имкони ба даст овардани медалҳои гуногун пеш омада буд, аммо иштироки имсолаи эшон беҳтар арзёбӣ гашт. илова бар ин бори аввал аст ки онҳо қувваи хешро дар сабқати сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. нобаста ба ин тавонистанд то дар баробари моҳрибачони бо таҷрибаи рус хуб истодагарӣ намоянд. дар натиҷа Абузар Раҳимов, Абубакри Дилшод, Билол Ашуров, Фирдавс Салимов ба гирифтани унвони қаҳрамонии ҷаҳон шарафёб шуданд. من خیلی خوشحال هستم که در زمان استقلالیت زندگی میکنم. من در رشته اونیفای نقش میکنم چمپیون جهان شدم. ба ҳайати мунтахаби наврасони кишвар танҳо варзишгар духтар Оишабону Салимова ҳам шомил буд. номбурда роҳхати сабқати ҷаҳониро дар мусобиқаи ҷумҳуравии шаҳри Турсунзода ба даст овардааст. ба иқрори масъули Федератсия Баҳриддин Сироҷов, вай дар ду нав аз рӯи муния ва лайт ё худ гӯштингирӣ маҳорати хуби варзишӣ манзур кард. илова бар ин Оишабону дар чемпионати ҷаҳон танҳо набуд, зеро бародараш Фирдавс ҳам ширкат варзид.
من جای دوم را سزاوار شدم، اما من میخوام که جای اول را گیرم و من کوشش میکنم که باز رفته جای اول را گیرم. дар натиҷа мунтахаби наврасонии тоҷикистон оид ба унифайд аз ҳисоби даставӣ дар байни 20 давлат мақоми дуюмро касб кард. пас аз сабқати ҷаҳонӣ миёни кӯдакон варзишгарони ватаниро бо сабқати бурунмарзӣ мунтазир буд. бо мақсади муайян кардани узви мунтахаби ҷавонони кишвар дар шаҳри душанбе мусобиқаи ҷумҳуравӣ баргузор шуд. дар натиҷа 7 варзишгари федератсия имкон пайдо кард то ҷиҳати ширкат дар сабқати ҷаҳонӣ байни ҷавонон ба русия сафар баргарданд. ҳамин тариқ варзишгарони ҷавони тоҷик аз мусобиқаи ҷаҳонӣ 2 медали тилло, 3 нишони нуқра ва 2 ҷоизаи биринҷиро ба ватан оварданд. яке аз медалҳои тилло ба Алишер Каримов мутааллиқ аст. дар қозмои финалӣ бо рақиби худ аз Федератсияи Россия муҳориба карда бо ҳисоби раундҳои 2-1 мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ба гуфти раиси Федератсияи Унифайти ҷумҳурӣ дар чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон 30 давлат ширкат варзид ва Тоҷикистон аз ҳисоби даставӣ ҷои дуюмро сазовор гашт. мусобиқаи ҷумҳуравӣ дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба таеквондо ВТФ сурат гирифт. ин мусобиқа марҳилаи омодагӣ ба сабқати ҷаҳонӣ байни бузургсолон маънӣ дод шуд. ҳамин тариқ 4 нафар варзишгари бутаҷрибаи Федератсия шарафи варзиши тоҷикро дар сабқати бурунмарзӣ муаррифӣ карда соҳиби медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гаштанд. медали тиллоро Нуроншоҳ Будамаев дар риштаи лайтии худ гӯштингирӣ ба даст овард. нугуфта намонад ки Нуроншоҳ дуввумин варзишгари федератсия аст ки байни бузургсолон унвони қаҳрамониро касб кардааст. аввалин медали тилло ба Умедҷон Бобоев марбут аст, аммо Умедҷон танҳо соҳиби медалҳои нуқра гардид. ҳамчунин дастпарварони федератсия дар чемпионати Осиё ширкат варзида натиҷаи назаррас нишон доданд. ҳамин тариқ варзишгарони риштаи Унифайд аз сабқати осиёиву ҷаҳонӣ 8 тилло, 9 нишони нуқра ва 6 ҷоизаи биринҷиро ба хазинаи варзиши тоҷик оварданд. тибқи маълумот қаҳрамонии бокси ҷаҳон миёни мардони соли 2021 дар Белград баргузор мешавад. санаи баргузории мусобиқа дар пойтахти Сербия баъдтар маълум хоҳад шуд. бо сабаби ба таъхир андохтани олимпиадаи соли 2022 то соли 2021 ба иллати пандемияи коронавирус лозим омад ислоҳот ворид карда шавад, гуфта шудааст дар хабари сомонаи Ассотсиатсияи байналмилалии бокси ҳаваскорӣ. дар аввал қаҳрамонии ҷаҳон 2021 мебоист дар деҳлӣ баргузор мешуд, аммо шаҳр ӯҳдадориҳои молиявии худро дар назди АИБА эҷро накард ва Сербия ин мусобиқаро ба даст овард. пойтахти Ҳиндустон вазифадор аст ки $500,000 ҷарима пардохт кунанд. Белград барои бори дуввум дар таърихаш қаҳрамонии ҷаҳонро баргузор мекунад. мусобиқаи қаблӣ соли 1978 доир шуда буд. соли 2021 қаҳрамонии ҷаҳон миёни занон низ баргузор мешавад. макони онро баъдтар АИБА эълон хоҳад кард. ёдовар мешавем дар мусобиқаи имсолаи қаҳрамонии бокси Тоҷикистон ки аз 2 то 6 апрел дар шаҳри Душанбе доир шуд, беш аз 120 варзишгар аз ҳамаи манотиқи кишвар ширкат дошт. қаҳрамонҳои нави бокси Тоҷикистон ба ҳайати дастаҳои мунтахаби занона ва мардонаи кишвар дохил шуда, минбаъд Тоҷикистонро дар мусобиқоти байналмилалӣ намояндагӣ хоҳанд кард. хотирнишон мекунем ки то ин дам 2 боксчӣ Баҳодур Усмонов дар вазни то 63 кило ва Шаҳбоз Неъматуллоев дар вазни то 81 кило ба гирифтани рохати бозиҳои тобистонаи олимпӣ мушарраф шуданд. Меҳрангез Алиева мураббии таеквондо ИТФ аст. вай нозикиҳои ин нави якарбаи шарқиро бештар ба кӯдакону наврасон меомӯзонад. дар омода ва тарбия кардани варзишгарони лайвқадманд низ муваффақ шудааст. гузоришамон дар ин хусус. меҳрангез Алиева аз соли 2013 инҷониб масъулияти мураббигиро ба ӯҳда дорад. вай дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи 4 аст. ном бурда дар корномаи хеш борҳо ба муваффақияти баланди варзишӣ ноил гардидааст. ногуфта намонад ки дар Федератсияи таеквондо ИТФ ва кикбоксинг нисбат ба дигар навҳо сафи пайравонаш аз ҳисоби духтарон бештар аст. бояд қайд намонем ки дуввумин бонуи тоҷикӣ дар арсаи ҷаҳонӣ ба гирифтани унвони чемпионии ҷаҳон мушарраф шудааст дар риштаи таеквондо ИТФ рух дод. айни ҳол Меҳрангез Алиева ба ашхоси нозикҳои таеквондоро меомӯзонад ки хело хурдсол ҳастанд. нисбати калонҳо бо кӯдакон албатта ки душвортар аст, чунки дар бо онҳо бояд
صحبت کنی یعنی که با آنها در علایدگی با آنها مشق کنیم و با آنها باید هر یک این نازکی‌ها رو فهمونده تا اینکه آنها با خود یگان چیز رو گیرند. مسلم است که تایکواندو ETF ба шохаҳо ҷудо мегардад, яъне варзишгарон имкон доранд ки дар як мусобиқаи байналмилалӣ 6 маротиба ҳам ҳунари хешро манзур намоянд. Инҷо метавон муҳорибаи якка, тул, техникаи махсус ва ғайраро ном гирифт. мураббӣ шогирдонро барои сарфаҳм рафтани умқи варзиш усулҳоро такрор ба такрор мефаҳмонад. албатта барои ворид кардани онон ба ҷаҳони варзиш аз мураббӣ пеш аз ҳама меҳнати зиёд ва таҳаммулгароиро тақозо медорад ва ӯ аз масъулияти бар зимма гирифтааш ба хубӣ баромад. البته بین اینها نیز کمربندهای زرد هست که یک چند ماه نیز تمرین میکنند و علاقه یکی از آنها در این مسابقه اشتراک نموده. در مسابقه داخلی این پیرمشوی و آسیا می باشد و رحمانوف ابراهیم که چمپیون مسابقه داخلی گشت و پیرمشوی و آسیا این در مسابقه بین المللی که در جمهوری همون گذشته بود سال گذشته در اونجا سزاوار جای سوم گشت. дар ҳақиқат варзишгар танҳо дар майдон имкон дорад ки тамоми он нозикиҳои аз худ кардаашро мавриди истифода қарор бидиҳад. машқу тамринҳо бошад заминаи мусоид барои рахна кардани марҳилаҳои хоси варзиш аст. яқин аст ки айни ҳол тайквандо ETF бештар дар кишварҳои кӯриёи шимолӣ ва русия тараққӣ кардааст. чӣ гуна дар кӯриё инкишоф ёфтанаш ба мухлисони варзиш маълум аст, зеро тайквандо ETF дар ин давлат ташкил ёфтааст, вале солҳои охир варзишгарони ватанӣ дар муқобили онҳо хуб истодагарӣ мекунанд. ноне маълум шуд шогирдони мураббӣ Меҳрангез Алиева дар мусобиқаҳои байналмилалии ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва Қирғизистон фаъолона ширкат варзиданд. ҳамчунин соли гузашта дар шаҳри Душанбе мусобиқаи кушода бо иштироки варзишгарон аз кишварҳои Ӯзбекистон ва Қазоқистон сурат гирифта буд, ки ба дастпарвари мураббӣ Беназир Олимова имкони соҳиб шудани мақоми аввал пеш омад. бозиҳои шашуми осиёӣ дар иншооти сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ соли 2021 дар Тайланд баргузор мешавад. бозиҳои шашуми осиёӣ дар иншооти сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ дар ду шаҳри Тайланд, Бангкок ва Паттай соли 2021 баргузор мешавад. санаи аниқи бозиҳо дертар маълум хоҳад шуд. ба барномаи мусобиқот 24 намуди варзиш дохил шудааст. зимнан Бангкок соли 2005 аввалин бозиҳои осиёиро дар иншооти сарпӯшида ва соли 2009 бозиҳои осиёии ҳунарҳои размиро мизбонӣ кардааст. ёдовар мешавем варзишгарони тоҷик дар бозиҳои панҷуми осиёӣ дар иншооти сарпӯшида ва ҳунарҳои размӣ ки аз 16 то 27 сентябри соли 2017 дар пойтахти Туркманистон шаҳри Ашхобод баргузор шуд, ҳамагӣ 51 медал, 3 тилло, 14 нуқра ва 34 биринҷӣ ба даст оварданд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон 125 варзишгар дар 15 намуд ширкат кард. намояндагони Тоҷикистон дар 9 намуд медал гирифтанд. мунтахаби Тоҷикистон дар ҳисоби умумии дастаӣ аз рӯи сифати медалҳо дар ҷои 17 ва аз рӯи шумораи умумии медалҳо дар ҷои 8 қарор гирифт. муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе аз замони таъсисёбӣ то ин дам дар омода ва тайёр кардани бозингарони лайюқадман саҳми арзанда мегузорад. сюжаи навбатӣ идомабахши ин мавзӯъст. воқеан барои инкишоф додану баланд бардоштани сатҳи футбол қабл аз ҳама бояд ба омӯзишу аз худнамоии тарзу усулҳои нав ки имрӯзҳо дар мамлакатҳои абарқудрат роҳандозӣ карда шудааст таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кард. аз ҷумла бунёд сохтани майдонҳои замонавӣ, гузарондани фестивалҳо, курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисони соҳа миёни доварон, мураббиён ва футболбозони ҳирфаӣ метавонад ба гуфтаҳои пештара тақвият бахшад. бо назардошти ин кори бо салоҳияти мактабҳои варзишӣ ки пурра бо кӯдакону наврасон сару кор мегиранд метавонад корро дар самти инкишофи футбол дучанд намоянд. вазифаи асосии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе низ аз ҳамин чиз
иборат аст. Ногуфта намонад ки дар мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба футболи шаҳри Душанбе мураббиёне кору фаъолият мекунанд ки дорои дараҷаи тахассусиянд. Инчунин онҳо барои такмил ёфтани малакаву маҳорати мураббигӣ дар курсҳои бозомӯзии Федератсияи футболи мамлакат ҳамеша ширкат меварзанд. Яқин аст ки кори назарраси мактаб дар мусобиқаҳои на фақат дохил, балки берун аз марзи ватан низ баръало зоҳир гардид. طول 2 سال است در اینجا مشق کرده ایستادم. مربی من مرادف قدرت میباشد. من در خیلی مشق کرده با مسابقه رفته جای نمایان را اشغال کردم. من مثل کریستیانو رونالدو میخواهم بازیگر بهترین شوم. ҳар як фард дар оянда ба худ идеале дорад. Футболбозон низ дар дил орзуву ормонҳои зиёдеро мепарвариданд. аз ин рӯ ҳар яки онҳо аз замони машқварзӣ ҷидду ҷаҳд менамуданд ки ба таълимоти мураббӣ бо диққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ҳамин машқҳову тамринҳо метавонад заминаеро ато бахшад. дар футбол бошад хуб идора намудани тӯбронӣ ва бо ҳарду пой зарбаи қавӣ задан асоси ташаккулёбии бозингар маҳсуб меёбад. аз ин рӯ на фақат гузарондани корҳои амалӣ, балки назариявӣ низ шарт ва зарур аст. вазифаи ман ниммуҳофизатгар аст. ман бисёр бояд ҳамлагаронро бо тӯб таъмин кунам. чуноне ки мухлисони варзиш огаҳӣ доранд, соли 2014 соли оммавии футбол эълон гардида буд ки масъулин барои матраҳи ин иқдоми наҷиб корро аз футболи кӯдакона шурӯъ намуд ва дар ҷашнвораҳои футбол мураббиёни мактаби зикр гардида ба амсоли Боир Игамбердиев, Зайниддин Раҳимов, Нуралӣ Боев ва дигарон фаъолона иштирок карда ба дилбохтагони варзиши рақами 1 барномаҳои махсус намоиш доданд. албатта пешравии футбол қабл аз ҳама ба таҳкурсияш вобастагии қавӣ дорад. таҳкурсии футбол бошад, кӯдакону наврасонанд. طول 1 سال است که در این رشته ورزش مشق میکنم و من از مربی خود مرادف قدرت خیلی مینداری زیاد میکنم که با من اینقدر مشق و تمرین های زیاد نشان میدهد. من در آینده میخواهم مثل بازیگری ارژانتینی لیونل مسی باشم. мавриди зикр аст ки футболбозони навраси мо дар соҳаи варзиши тоҷик саҳфаи навро боз карданд. ин навигарӣ маҳз дар даврони истиқлолият ба даст овардани ҷумҳуриямон ба вуқӯъ пайваст. албатта сухан дар мавзӯи бозиҳои қаҳрамонии осиё меравад ки дастаи яккачини наврасони мо мақоми дуюмро ишғол намуда ба ин васила ҳаққи дар чемпионати ҷаҳон ширкат варзиданро пайдо кард. зимнан соли гузашта дар шаҳри Душанбе сабқати қаҳрамонии ҷоми анҷумани футболи Осиёи марказӣ байни мунтахабҳои 16 ва 19 солаҳо доир гардид ки дар натиҷа дастаи ҷавонони то 19 солаи ҷумҳурӣ ҷои дуюм ва наврасони то 16 солаи кишварамон ғолиби мусобиқот гашт ва масъулин ин ҳама дастовардҳои беназиро аз шаҳди соҳибихтиёрӣ мансуб медонанд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо ҳайати эҷодӣ пешкашатон намудем. мутмаинем ки дар оянда тарбияти ҷисмонӣ ва варзишро сармашқи кори ҳаррӯзаи хеш медонед. хайр, тансияту хушрӯзии шумо орзуи ҳамешагии мост.